элитаи футболи кишвар интригаро бозам бисёртар мекунад, ангеза бештар мешавад. Зорпо ба тарафи дарвоза ва ин голро бубинед. голи беҳтарин дар иҷрои футболбози беҳтарин дар иҷрои капитан Алишер Ҷалилов. алишер ҷалилов бо ин голи задаи худ ҳисобро 2-0 мекунад ва бо саморати инфиродӣ ба футболбозони Истиқлол кӯмак мерасонад. ишораи Алишер Ҷалилов ба ҷониби мухлисон ва ки ба яке аз наздикони худ ки айни ҳол дар варзишгоҳ қарор дорад ва акнун мунтазир мешавем такрори навори голи задаи Алишер Ҷалиловро. беҳтарин голро ба аҳдаф расонд Алишер аз фосилаи дур зарба зад. зарбаи бисёрам қавӣ бо пои чап ва дарвозабон дар як мижата кардан мушоҳида кард ки тӯб дар дохили дарвозаи уст. акнун ба майдон ворид мешавад дӯстони арҷманд Наврӯз Рустамов то тавонад вазъиятро куллан дигар созад. футболбози мазкур аслан дар ҳайати асосӣ интизор мерафт ки ба майдон ворид шавад. бори дигар мушоҳида мекунем ин зарбаро ва ин голро мушоҳида кунед. се нафар ҳастанд дар наздикии мо. ҳар серо бо як ҳаракат фиреб медиҳад Алишер Ҷалилов.